ассалому алайкум дӯстони азиз, алҳамдулиллаҳ имрӯз дар ҳамин ҷои ҳиҷомаи бобоҷон ки мо дар дим этажем, дар якум этажаш магазини одежда обув, яъне ки ҷое ки ҳоҷионшоп буд, магазини ҳоҷионшоп дар ҳамин ҷо абнавӣ шида магазини беҳтарин кушода шуд ки ин либосҳо камтар аз дигар нархи навои магазинҳо фарқ мекунанд, барое ки качество ё сифати инҳо фарқ мекунанд. мақсад на танҳо аз тапчикаву аз футболка, тамоми чизи нозикии ҳамин мардона дар ҷо ёфта мешавад. баъд хусусан маладёжо метавонӣ ҳаминҷа биёи форма кунӣ барои тӯй сардаҳни пиҷако, яъне тамоми намуди чиз дар ҷо чи ҳастай ёфт мешавад. ба ҳамон хотир бародар азиз ки дина спортсменторо омадан видеошо мебинӣ, акай Фаридон Одилов, мақсад Азам Ғафуров, беҳрӯз бародариён ҳамаш хулоса омада буданд дар ҳаминҷо шигир чикор карданд, ҳамаш харид карда сари деҳан карда рафтанд ва ё как меҳтоҷ ба чизо набуданд, аммо омадан аз ҷои ҳоҷӣ бародар мақсад чикор кардан харид карда рафтанд. ба ҳамон хотир дӯстони азиз шуморам ба дили пур метавонӣ биёи аз ҳамин магазини бачо бо намешид размер набуде, яъне ки аз ҳамин магазини бародар чикор кунӣ сари деҳан карда форма карда равӣ. аллоҳ нигаҳбон ту бароли кор кушоиш кор. ҳиҷомаи бобоҷон 88 якум этаж магазини одежда обув Краснодарский 66 корпус 2 метрои Люблино 86 выход меброи ба ҳамҷа 2 минута. худо нигаҳдор барои кор тамошо кунед.